ассалому алайкум бародарҷонои азиз. Ду та хабари ганда хуш дорам тона ки иншааллоҳ хирсанд мешавем баъд аз шунидани ҳамин хабаро. Нозиям духтараке ки 2009 бо таваллудш гуфтем гум шудага бохтар пайдо шуд аз вилояти Суғ, шаҳри Хуҷанд. видеоҳоро бачаҳои Хуҷанд мебинанд. ҳазор раҳмат барои он нафаре ки барои ёфтанаш кӯмак карден. ҳамин духтарак дар Хуҷанд будай. вақте видеоҳоро мебинанд исусу хай нишонаш метиҳанд, занг мезанад, хати хонагиҳошон гап мезанад, мехеза мебиё худаш хонашон омадагай. Ин имрӯз омадай аллакай хонашон дай ҳозӣ соқу саломатай 100% гуфтиу гапо саломатиш. хоб дуюм хабари хуш. Абубакр ки гуфтем таваллудаш 2005 дар шаҳри Санкт Петербург гум шудагӣ. И бачаакам ёфт шуд соқ саломатай алҳамдулиллоҳ 100%. фақат чӣ рафта будай? шартнома баста будай. хутон фаҳмиде ки ҷо рафтай хай зиндаи соқ саломатай гап задай аллакай ҳама туғурияй. ана ҳазор раҳмат барои он нафарое ки барои ёфтани ҳамин одамои гумшудагӣ кӯмак мекунен ва блогерое ки дар каналотон ҳамин видеоҳоро мемонену история мекунен. шумо дам ҳазор раҳмат. ҳасобина апай шаълои Гулхоҷа гапуд надорум қати апай Сарноз хай хизмат кардесен шуморам иншааллоҳ ки аллоҳ ҳаҷрша метиҳад. ӯ бародарое ки лайк мондену комментария кардену суханои хуб нависонден шумодам раҳмат. хотиртон ҷамъ. И духтарак пайдо шуд, и бачарам пайдо шуд.